Так бигар тез кун. Оҳ мардаке, безор шудам ай ҳами пакети арақҳои тра кашидана. Ма тра ба ин аҳвол чӣ таре мебарам аки хона? Занак, дод наза, лучше бугӯ хумо дар куҷоем? Чӣ хел дар куҷоем? Дар аэропорт. Воҳ, дар аэропорт? Ҳо. Куҷо мерем хумо? Куҷо мерем? Не, омадем. Ай куҷо омадем? Чӣ хел ай куҷо омадем? Ай Дубай. Ай куҷо? Ай Дубай. Ай Дубай? Ҳо. Баъд чӣ ба мара набурдӣ? Чӣ кардӣ, ҷон? Чӣ ҳамтара нигоҳ дорум, охи чӣ кор кардеси? Бозӣ дорум, асал. Э моҳаё ҷон. Ҷон. Аз саволот бутун. 10 савол. Хай на, хай ту калонию, хай инам калон шай чӣ мешай? Аки савол да масалан. Калон шавам чӣ мешам? Апа мешам. Апа? Баъди апа чӣ мешай? Баъди апа? Арӯс мешам. Арӯс. Арӯс мешай. Баъди арӯс чӣ мешай? Баъди арӯс? Модар мешам. Баъд чӣ мешай? Чӣ мешам? Мома мешам, кампир мешам. Хай на, баъди мома чӣ мешай? Баъди мома чӣ мешам, чӣ мешам, чӣ мешам? Хай на, худат бугӯ чӣ мешам баъди мома? Худо раҳматӣ мешай, чӣ мешай дигар? Бораби. Ай рӯи хумук эксесия, чӣ ман ранги хумук гап задесиям. Во. Манижабону бовар мекунӣ, намекунӣ, ҳамин рӯз як муқоми зиқ шидам ки нами зиқи зиқ. Барои чӣ зиқ шидӣ, Саъдӣ? 500 сомон намедонам куҷо ду майда кунам. Э вой, о ба бира майда ку охи? О 500 сомон надорам, чиро майда мекунам? Саъдӣ, ту медонӣ ки ман барои нағмаҳот, барои шӯхӣ кунид, барои нами ку, барои нами ҳама тарафа корот ку, барои қаман дар ишқи дилш бидагиям. Манижа, ин киноро ма дидагиям. Ираби, ман ира изҳори муҳаббат кардестам, айгу ма барои ту мебарам, ма тра нағз мебинам, ма бе ту наметонам. И чим чӣ гуфтеста? Ви, и кино шумо дидагӣ нестам. Ку нақл ки чанд серия? Э, бовар ки Манижаҷон, ҷигараки ма, асалаки ма, бовар ки Манижаҷон, дар ҳамин 3-4 соли охир ҳардумон ҳамдигаримон дӯст медорем. Чӣ хеле ки туро дӯст медорам, чӣ хеле ки маро дӯст медорӣ. Бовар ки ҳамин шаво хом мерам ку, ай пеши чашмам уса намерӣ. Гуфти орусо ҳардумон любовь хабидигем. Ҳак, ман хелем ку Саъдӣ, ман бе ту наметавонам. Хиёл мекунам ки ҳамин дунё да ку фақат ҳамин тра нағз мебинам, ранги ту хиёл мекунам ҳеҷ ка нест. И бовар ки там ранги ма будӣ, ман хелиам. Ан ҳамин шумо хом мерам ку, бовар ки ҳамин дар пеши чашмам уса намерӣ. Э марам ҳам хелиам. Э бовар ки, бовар мекунӣ, намекунӣ Манижа, ман ҳама хона да ку ҳамаро фаҳмондум, ҳамаро фаҳмондум, очимиёро фаҳмондум, хонагиёро ҳамаша фаҳмондум. Худо хоҳад ку ту яку дар норак, норак я баҳри калонай ку бо пантон меган хеле хонаю ранги лодкай. Ана ӯ болои барда меса, ана ҳамҷо чӣ мекунем? Мерем туй мекунем. Э, ассалому алайкум, чӣ хел асалак? Ассалом, сӯзи тинҷӣ. Хубӣ, дар ҷо чӣ кор мекунӣ? Як кам таркор доштем, и кия? И вай. Бачаи холам. Чӣ хел бачаи холаш? Сӯзи, саломатиёт хуба? Ман духтари хола табарим, як кам тара кор дорам хатиш. Боз ба меома. Бачаи холаш. Хел бигирем. Сагеро хуни дил додам ки бо ман ошно гардад. Нафаҳмидам ки саг соҳиб дора, меои мепараша. Э занаки ман яктае, и хушрӯгӣ шабӣ, и зебогӣ шабӣ. Э ман тура барои нами зебогит гирифтам охе. Э мардаке, ту мара бефоидаи қа таъриф надорӣ. Дилаки чизе мекаша ки қа мара таъриф кардестӣ. Дили ман дига чӣ мекаша занак? Шакаров мекаша, шакаров. Дилит фақат хӯрданӣ да мекаша мардак. Конечно дилим хӯрданӣ мекаша занак. Омадра барои анаму 5-50 ҳанарай ку барои анамуд гирифтам охи. Дар ту садқа шавум? Майли мардак, Ина ози мехезим, я зволак мегирим, фатир мекунам, шакаробот мекунам, бихи шикам та сер ки бира ховра. Айда синам қакор мея. Саъди ҷон, иҷа биё бача. Иҷа биё. Ассалому алайкум. Ва алайкум ассалом. Чи хита фасон кадаги ҷо рафтеси? Экзамен рафтесам, имтиҳон дорум. Экзамен рафтеси? Гӯш кун мара. На, ҳами очат инами дар бораи ту гап зад. Гуфт ки бачат дарсгирез шидай, бачат дарс намехона, бачат бесавод шидай абора. Не, ота, мо дарсому нағз мехонум, саводум нағз ай, созай. Гӯш кун бачам, агар дар ҳами экзаменот баҳои ду гирифтӣ ку, мара дига ота нагӯ. Фаҳмидӣ? Бира барори кор. Раҳмат, ота. Саломат бошӣ бачам. Ҳа бачам, омадӣ? Бой чанд гирифтӣ? Мебахшед, шумо киян? Ма шуморо нашинохтум. Э биё ҳамин суруд тамада бигзарон. Шав ҳамин суруда ку мошини отаи Саъдида мондагӣ будем ку, гирифтем мошини оташа. Э неки ҳай кадем да. Ҳамина дарахти гул будум, дарахти гул будум, хорам ту кардӣ ба дарди дил гирифт, торам ту кардӣ камар борик. Ҳамина? О, анами охи, анамира. Э неки ҳами шав мошини ота ҳай кадем. Э баъд ҳамин светофора сир гузаштем ку, гаиё сирмон кадан. Ба ота ди чӣ нагуфт? Ба ота ди чӣ нагуфт? Бо зувони як қулош дуруст изо нокшида гав мезанӣ. Гуфт. Чӣ гуфт? Ҳама ахоротошо бугӯ. Э ай бе да пеш духтар. Не, ахоротоша нагӯ. Ихе боша ҳичи нагӯ. Э чӣ ба кае ки хона мерам ку, ота мара ҷанг мекунад, чӣ ба ки? Хубуд мекунад. Хай соати дии шав хона будура ва падара охи. Хубуд мекунад, ҷангит мекунад. Неҳе! Ман соат дии шав намерам хона. Во! Ба кай мерӣ? Саҳар бар вақт.